раҳмат мегӯм тамоми шахсое ки имрӯз бо мо будан, имрӯз ҳақиқатан нишон додан ки ва ё ҳақиқатан мард ҳастанд, ҳақиқатан мусалмон ҳастанд, ҳақиқатан тоҷик ҳастанд. имрӯз дар расонаҳои интернетӣ мо мебинем бисёре аз бародарои мо, ба худо бародаро, чизе ки ман мегӯм валлоҳи биллоҳи қасам, ай таҳти дил барои шумо мегӯм, ба номи худо қасам, имрӯз ман мебинам бисёри бародарои мо мегӯянд ки мо ғуломем, мо то кая дар Москва ғулом мешем. бародарои азиз, валлоҳи қасам мехӯрем, ягонтаи шумо ғулом нестем. ҳамин чиза ман дар мисол доказат кардам, рӯи чашм овардам, шумо дар ишон додам бародарои азиз ки шумо ғулом нестем. бародаро, шумо ғулом нестем. ҳар як мардбача иҷа кор кунӣ меоя ба хотири ризқи ӯ маънои ӯро надорад ки ӯ ғулом аст. вай маъное надорад ки ту дар як ҷо кор кардӣ, дар таи дасти як мардак, дар таи дасти як урус, яъне маънои ғуломиро дошта бошад. ғуломӣ вай шахсеро мегӯянд ки вай дар як ҷо кор мекунад, соҳиби ҳамун хона меояд, ӯро авқот имрӯз бита ё ната ба ҳамун хоб мекунад, сарӣ мехезад, бо кор мекунад. ба вай на оиликай, на ягон мақсад пула ягон ҷо дамгирӣ бирава нест. алҳамдулиллоҳ бародарои азиз, мо имрӯз ай маоше ки мо мегирем, мо метавонем ки истифода барем ва дар чиз хидмон, метавонем ки падар модаромон равон кунем, метавонем ки бихӯрем, метавонем ки садақа кунем. ин ихтиёр дар дасти мо аст. ин яъне ғуломӣ нест. ҳар як шахсе ки шуморо ғулом мегӯяд, бародарои азиз, ва ё худшон ғулом ҳастанд. шумо ғулом нестед. ман имрӯз шуморо бо мегӯям бародарои азиз, ман шуморо имрӯз доказат кардам, яъне ман имрӯз шуморо ишон додам ки шумо ғулом нестед. агар шумо ғулом мешиден, имрӯз ин ҳиммате ки шумо дар ҳаққи мардуми мусалмон карден, инро карда наметонистед. имрӯз миллионҳо одамо биромадан митинг кардан, миллионҳо одамо биромадан, мо зидди геноцидем, мо зидди мақсад ҳамин коре ки дар Мянма шудааст, мо зидди ҳамоем, аммо ягон кас амал накард. имрӯз ҳамин одамое ки мегӯянд ки мо ғуломем, имрӯз шумо амал кардем. имрӯз шумо ишон додем ки шумо ғулом нестем. бародарои азиз, барои ҳамин бародаро, ай омадан дар ғарибӣ кор кардан рӯҳафтода нашавем. ба худо қасам, ин чизе ки ман мегӯям, ай таҳти дил шумода гуфтаистам. ман алҳамдулиллоҳ вақте ки ман омадам ба мушкилиҳое ки ман дучор шудам, мумкин баъзеи шумо ҳамин мушкилиҳоро надида бошед. мумкин баъзеи шумо бигӯед ки имрӯз Парвиз ака ҳама мешиносад, Парвиза имрӯз зиндагии хуб дорад, имрӯз мушкилиҳое ки ман дорам, мумкин ягонтаи шумо надошта бошед. лекин алҳамдулиллоҳ ман ҳама инро аз ҷониби худованд мебинам. имрӯз худованд ризқи маро ҳамин қадр кардаи, ман ба ҳамин шукр мекунам. иншоаллоҳ беҳтарин чиз ҳамин аст. вақте ки бародари азиз, вақте ки ҷойнамозро парто, вақте 2 ракат намоз аз таҳти дил бихон ва шукронаи Аллоҳ бикун ва назар бикун ки мардум чӣ хел дар сатҳи паст зиндагӣ доранд, иншоаллоҳ ҳис мекунем ки беҳтарин зиндагии рӯи дунёро худи шумо дорем. бародари азиз, ба худо қасам, ман мушкилиҳои дар дучор, ман ҳатто баъзе ҳолатҳое буд ки бародарои мо дар цехи банан кор мекардан, мо рафтем банан хӯрдем, мо нони хӯрда надоштем, мо якчанд рӯз банан хӯрдем ки зинда монем. бародари азиз, дар ҳамин худи Москва. аммо бародарое ки имрӯз видеои маро тамошо доштанд, склади банан доранд, агар ҳамво бошанд, ҳамин ҷа менависанд шоҳиди зинда ҳамвоанд ки мо ҳар рӯз склади ҳамво мерафтем, мо банан мехӯрдем, мо дар вокзало хоб кардем. лекин мо ин фикр накардем ки мо ғулом ҳастем, мо мардбачаем. мо алҳамдулиллоҳ имрӯз ҳама ка дорем ки имрӯз мо ҳадиақал метавонем ки як мамлакати хориҷа ба муҳоҷирати меҳнатӣ бирем. аммо баъзе одамое ҳастанд ки ҳамин ҷуръата надоранд, яъне ҳамин возможност бигем гуфти урусҳо ҳаминро надоранд ки ба як давлат ба муҳоҷирати меҳнатӣ бираванд. нест ҳамин. алҳамдулиллоҳ мо имрӯз ҳамин чиза дорем.